Ҳамин деҳаи мо аз он сабаб ки мисол 10 хоҷагӣ дорад, яъне ки мо хурду калона бо ном мешиносем. Мардуми деҳа хеле қисмаш дар хоҷаи ҷангал кор мекунад, як се нафараш, як се нафар дигараш дар сохтмонҳои шаҳр кор мекунад, 2 нафараш пенсионера, ма омӯзгорам, ҳам нафари дигар. Синфи 1 то синфи 4 мехонанд, акма синфи 1 як нафарай, синфи 2 як нафарай, синфи 3 4 нафарай, синфи 4 4 нафар. Ҳаст ки мисол ҳамин талабо бе анаки прогул меянд, баъде ки хатм мекунанд синфи 4 ба анаки мактаби 10 ҷима аст, инҷо хонани давом метавонанд дар он мактаб. ҷои коркунӣ ки ҷои кор ки намеёванд, ҷои кор намеёванд. Нест саноат нест, ҳичи нест, ҷои кор намеёванд. Худ то кая ки баъд мебироянд, он аз тарафи Россия мераванд. Ин ҳама қишлоқи мо худаш уже хунае нест ки дар Россия одамаш набошад. Мобилнира не ки гуфтаест, он қимат мекунанд, ҳамин бисёр барои халқ бисёр безебай. Ҳай мо камаш дар қариб ҳичи набошад, 1.5 миллион одам ҳозир хориҷа кор карда истодааст. Ҳамаи мо алоқашон, ҳама хеш таворш қати, ҳама қати аст. Россия дар ҳар доим кӯдакошон атошо дар онҷа қати заношону кӯдакошо қати гап мезананд, чи қимат шавад, чӣ хел мекунем мо гап мезанем, гуфтам ҳозир шикоят кардааст.